ассалому алайкум бинандагони азизу арҷуманди телевизиони симои шаҳри Панҷаркент. нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. ба муносибати 30-мин солгарди таъсисёбии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар толори кохи фарҳанги шаҳри Панҷаркент ҷамъомади бошукӯҳи идона баргузор гардид. яке аз санаҳои фархонда дар таърихи соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон таъсисёбии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба шумор меравад, ки ин сана 10 декабри соли равон дар саросари мамлакат бо як шукӯҳу ҷалоли хоса ҳамчун таҳкимбахши роҳи истиқлоли кишвар таҷлил мегардад. мавриди зикр аст, ки дар саргаҳи таъсиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам Имомалии Раҳмон қарор доштанд. ба муносибати ин санаи фархонда дар кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент бо иштироки раисони кумиҷроя, ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, фаъолони ҳизб ҷамъомади тантанавии идона баргузор шуд. дар сухани шодбошӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, ки онро ба самъи ҳозирин муовини раиси шаҳр, узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Мурод Шукрзода расонид, сухани табрикӣ намояндаи кумиҷрояи вилоятии ҳизб Муталиб Маҳмудзода, раиси кумиҷрояи шаҳрии ҳизб Масона Муродзода аз ҷумла таъкид шуд, ки муҳтаво ва моҳияти барномаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ҳамоҳанг бо ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат аст, ки тӯли фаъолияти сесолаи худ бо роҳнамоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон, раиси муаззами ҳизб муҳтарам Имомалии Раҳмон тавонист ба амалҳои шоиста дар таҳкиму тарғиби дастовардҳои истиқлол, сулҳу ваҳдати миллӣ, ташаккули шахсияти ватандӯсту фаъол, сафарбар намудани ҷомеа ба раванди бунёдкорию созандагӣ, арзгузорӣ ба арзишҳои миллӣ саҳми босазо гузошт ва ба як нерӯи тавоноии сиёсии ҷомеаи мо табдил ёфт. ҳизбиёни шаҳри Панҷакент, ки беш аз 16650 нафарро ташкил медиҳанд, дар 100 ташкилоти ибтидоии ҳизбӣ сарҷам шуда, тибқи дастури супоришҳои раиси муаззами ҳизб, кумитаи иҷроияи марказӣ ва вилояти ҳизб барои бо дастовардҳои арзанда истиқбол намудани ҷашни фархондаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкории густурда бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ба корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хуррамгардонӣ ҷалб намудани аҳли ҷомеа пайваста талош меварзанд. дар хотимаи ин ҷамъомади идона ба як гурӯҳ фаъолони ҳизб, ташкилотҳои ибтидоӣ беҳтарин, сипосномаҳои кумитаҳои марказӣ, вилоятӣ ва шаҳрии ҳизб ба аъзоёни ҳизб, иштирокчиёни фаъоли озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, мукофоти пулӣ ва ба хаткунандагони мактаби захираи кадрҳои кумитаи иҷроияи шаҳрии ҳизб дипломҳо супорида шуд. дар ин ҷамъомади фархонда аз тарафи аҳли фарҳанги шаҳри Панҷакент барномаи рангоранги консертӣ намоиш дода шуд. барномаро идома медиҳем. дар доираи эълон шудани 16 рӯзи маъракаи мубориза бар зидди хушунат дар оила бо иштироки муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ, намояндагони соҳаҳои дахлдор мизи мудаввар доир гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. бо назардошти аҳамияти саҳми занон дар некӯҳаволи оила ва рушди ҷомеа, Ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид бо қатномаи 54-134 аз санаи 17 декабри соли 1999 санаи 25 ноябрро ҳамчун рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди ҳама гуна шаклҳои зероварӣ нисбати занон эълон кард, ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ қайд карда мешавад. با مقصد اجرای قرار رئیس ولایت سوخت از سنه 3 اکتبر سال 2023
تحت رقم 345 و قرار رئیس شهر پنجکند از سنه 20 دکبر سال 2023 تحت رقم 409 درباره تأسیس شروع پیشگیری زیرآوری در اولیا در نزد مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر در سال 2024 به تصویب رسیده بهر اجرای آن نقشه چاره‌بینی ها تهیه و تصدیق شده است. طبق نقشه چاره‌بینی مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند با اشتراک معاون رئیس شهر پنجکند پروینه نقیبی و متخصصان ساحه‌های گوناگون میز مدور عاید به موضوع 16 روز مبارزه علیه خشونت برگزار شد. معاون رئیس شهر پنجکند پروینه نقیبی ضمن سخنرانی خود قید نمود که بنیاد عالی سالم، تامین زندگی آرام و آسوده و برطرف کردن مشکل‌ها در جامعه معاصر یکی از طلبات اساسی پیشرفته آن بوده. جهت بلند برداشتن معرفت اولاداری، آماده نمودن جوانان به حیات مستقلانه و پیشگیری زیرآوری در اولیا و ویرانشوی آنها چاره‌های دائمی اندیشیده شود. سپس اشتراکچیان میز مدور مدیر بخش بایگانی نزد مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر سعید یونوسی، رهبر تشکیلات جمعیتی زنان شرق عبدالشهید و محسیما، امام خطیب مسجد 5 وقته مولا مختار ظفر ملایف، روانشناس تشکیلات جمعیتی زنان شرق ملکیه محمدی و حسنف مقصد الله حقوقشناس، معاون سردختر تولدخانه شهر حکمت الله و مهینه و نماینده شعبه معارف خالقوف اصل‌دین و دیگران اندیشه و ملاحظه ها و پیشنهادهای خود را وابسته به میز مدور بیان نمودند. شعبه بخش‌های مربوطه مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند در همکاری با تشکیلات‌های جمعیتی زنان شرق، نور امید، جوانان پیشصف، نمایندگان مقامات حفظ حقوق جهت اجرای بند نقشه چاره‌بینی‌های تحریزی شده یک قطار کارها را به انجام رسانیدند. در میز مدور تاکید شد که برای وسعت کارهای تشویقاتی و ترغیباتی وابسته به بلند برداشتن معرفت همسران، راه ندادن به عملهای زیرآوری در اولیا و دیگر مسائل اخلاقی یک حجره مخصوص در تولدخانه شهر پنجکند جدا کرده شده است. در خاتمه اشتراکچیان میز مدور از همسران و مردم پنجکند دعوت نمودند که در سمت پیشگیری زیرآوری در اولیا و دیگر عملهای نامطلوب سهم خود را گذارند. گزارش دلشاد حلیمова و شهباز قربانov. بخشیده به روز بین الخلقی حقوق انسان در تالار کوخ فرهنگ شهر پنجکند چاره‌بینی معرفتی گذرانده شد. هر سال سنه 10 دکبر همچون روز بین المللی حقوق انسان در اکثر کشورهای جهان از جمله در جمهوری تاجیکستان نیز با برگزاری چاره‌بینی‌های معرفتی و اطلاعاتی جشن گرفته می شود. با این مناسبت در کوخ فرهنگ شهر پنجکند با ابتکار مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند و پروکراتوری شهر با اشتراک دایره وسیع راهبران و کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌ها، جوانان و دیگر طبقه‌های جامعه جمع آمد برگزار گردید. ضمن سخنرانی خود معاون رئیس شهر پنجکند مراد شکورزاده، یاردمچی پروکورور شهر سامان حکیموف، رکتور دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکند پروفسور معظم خان انصاری و دیگر برآمدکنندگان قید نمودند که در زمینه اعلامیه حقوق بشر که سازمان ملل متحد قبول کرده است، حفظ حقوق و آزادی‌های انسان در سرخط کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان قرار گرفته است. طبق ماده 5 این سند عالی حقوق انسان حقوق و آزادی‌های او ارزشی عالی میباشند. حیات، قدر، ناموس و دیگر حقوق‌های فطری انسان دخل ناپذیرند. حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند را دولت اعتراف، رعایت و حفظ می‌نماید. باب دوم کنستیتوسیون باشد حقوق، آزادی، وظیفه‌های اساسی انسان و شهروند نام گرفته به حفظ حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند بخشیده شده است. تاکید گردید که ملت کهن بنیاد و تمدن‌سازی تاجیک از قدیم الایام همیشه برای آزادی، برابر حقوق و زندگی آرام و آسوده تلاش کرده است و اعلامیه کروش کبیر اولین اعلامیه جهانی حقوق بشر در تاریخ انسانیت محصول خیرات و تجربه نیاگانی ما می باشد. در جمع آمد اینچنین درباره حمایت حقوق و منفعت‌های زنان و کودکان، نورسان و جوانان که آنها در کنستیتوسیون و دیگر قانون‌ها افاده یافتند سخن رفت.
бояд гуфт ки маҳз дар ҳамин сана соли 1948 дар шаҳри парижи фаронса аз ҷониби маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид эъломияи умумии ҳуқуқи башар қабул гардидааст. мақсади таҷлили рӯзи ҳуқуқи инсон ин ба ҷомеа ва ҳар як шахс расонидани аҳамияти эҳтиром ва риояи ҳуқуқи инсон, нақши ҳуқуқи инсон дар таҳкиму рушди ҷомеа ва ҳаёти ҳар як шахс мебошад. бояд зикр намуд ки эъломияи ҳуқуқи башари кӯриши кабир яке аз сарчашмаҳои таърихӣ оид ба ҳуқуқи инсон ва пайдоиши конститутсияҳо мебошад ки соли 539 пеш аз милод аз ҷониби асосгузори давлати ҳахоманишиён шоҳкуруш қабул гардидааст. эъломияи мазкур ки матнаш бо забони акадӣ то ин замон омада расидааст, бо номи силиндри куруш низ маълум ва машҳур буда дар шакли гилнавишти силиндра монанд тартиб дода шудааст. эъломияи ҷаҳонии ҳуқуқи башар маҷмӯи масъалаҳои зиёди ҳуқуқӣ, сиёсию иқтисодӣ ва иҷтимоию фарҳангиро дар бар мегирад. ин санади байналхалқӣ имрӯз ба зиёд аз 500 забони дунё тарҷума ва нашр шуда ба китоби рекордҳои Гиннес шомил гардидааст. матни пурраи эъломия бо забони тоҷикӣ дар сомонаи расмии созмони милали муттаҳид ҷойгир карда шудааст. гузориши Муниса Атамуллоева ва Шаҳбоз Қурбонов. барои баланд бардоштани маърифати ҳамсарон вобаста ба пешгирии хушунат дар оила, мудири шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен Ҳамзира Замонова чунин ибрози андеша кард. мутаваҷҷеҳ бошед. ҳамасола аз 25 ноябр то 10 декабр дар сарсосари ҷумҳурии Тоҷикистон маъракаи 16 рӯзи хушунат дар оила баргузор мегардад. тибқи нақша чорабинии шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен дар муассисаҳои таълимӣ бо омӯзгорон ва падару модарон, ҳамчунин дар донишкада ва коллеҷҳои омӯзгорӣ бо донишҷӯён ва маҳаллаҳои шаҳр, инчунин бо фаъолони ҷамоатҳои деҳот маҳфилҳо ва мулоқотҳо баргузор мегардад. ҳамчунин дар байни ҷавонон аксияи рӯзи норинҷӣ баргузор мегардад. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон аз 19 марти соли 2023 дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила амал карда истодааст. зӯроварӣ дар оила 4 намуд мешавад. ин мешавад зӯроварии ҷисмонӣ, рӯҳӣ, зӯроварии шаҳвонӣ ва зӯроварии иқтисодӣ. гарчанде ки ин қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои зиёд аст ки амал карда истодааст, имрӯзҳо аз рӯи муроҷиате ки дар шӯъбаи занҳо, оилаҳои ҷавон муроҷиат мекунанд, ҳоло ҳам мутаассифона дар оилаҳо ин зӯровариҳо ба назар мерасад. мутаассифона то имрӯз дар соли 2024 216 оилаи ҷавон пош хӯрда аст ки ин ҳам бошад сабабҳои пош хӯрдани оилаҳои ҷавон ин зӯроварӣ дар оила мебошад. дар оила зӯроварӣ бисёртар аз ҷониби шавҳарошон ба назар мерасад. ҳамчунин зӯроварӣ аз тарафи падару модари шавҳарашон, яъне падарӯз ё хуштоманд ё хоҳарӯз бисёртар ба назар мерасад. имрӯз оилаҳое ки пош хӯрда истодааст, аллакай ин оилаҳо осебпазир мебошад, зеро дар ин оила аллакай 2 нафар ё 3 нафар фарзандон бе меҳри ё падар ё модар ба тарбия мерасанд ки албатта ба таълиму тарбияи фарзандон як зиёни худро мерасонад. имрӯзҳо мутаассифона аз сабабе ки ҷавонони мо бисёртар дар муҳоҷират ҳастанд, модарон фарзандони худашонро танҳо ба воя мерасонанд, тарбия мекунанд ва аз рӯи мушоҳидаҳо мо ба ҳамин чиз аҳамият додем ки имрӯз бояд ки дар таълиму тарбияи фарзанд ҳар ду тараф бояд ҳам падар ҳам модар иштирок кунад. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид. албатта ин моро водор месозад ки ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон, ҳар як зани тоҷик, ҳар як модар бояд ки ҳуқуқҳои худашро дар зиндагӣ донад,
اگر هر یک زن حقوق خودش را داند در زندگی وقتی که با مشکل ها روبرو میزند از آن میتواند با آسانی از همه مشکل ها گذرد. جامعه سالم از عائله سالم وابسته می باشد. امروز ما باید که عائله سالم برپا نماییم. برای عائله سالم رو برپا نمودن اشتراک پدر و مادران بسیار ضرور می باشد. ما باید امروز فرزندان را با عائله داری تیار نمونیم. ما کارمندان شعبه کار با زنان و عائله مقامات اجرایی محلی حکومتی دولتی شهر پنجگین با فعال زنان با شوراهای زنان محله و شهر و دهات کوشش می نماییم که در بین عائله ها مخصوصا در عائله های جوان کاربری را براه مانیم و سد راهی پاش خوردن عائله های جوان باشیم. ҳамасола санаи 10 декабр ҳамчун рӯзи қабули эъломияи ҳуқуқи башар қайд карда мешавад. бояд зикр намуд ки дар 30 моддаи эъломияи ҳуқуқи башар дар 44 мавриди он ғояҳои ҳуқуқӣ ва ахлоқӣ эъломияи ҳуқуқи башари куруши кабир дар шаклу мазмуни дақиқи имрӯза омадааст. идома ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. 10 декабри соли 1948 эъломияи ҳуқуқи башар дар иҷлосии сеюми созмони милали муттаҳид зери рамзи 2200А қабул карда шудааст. эъломияи ҳуқуқи башар аз тариқи андешаҳои куруши кабир яъне эъломияи ҳуқуқи башар қонунгузории шаҳаншоҳи ҳаққонишиён буда ғояҳои зиёди ҳуқуқӣ ва ахлоқӣ дар эъломияи ҳуқуқи башари куруши кабир инъикос ёфтааст. аз тафовут дар байни эъломияи куруши кабир ва эъломияи умумии ҳуқуқи башар бармеояд ки қонунҳо дар баробари талаботи умумӣ бояд махсусиятҳои ҷомеаҳои мушаххасеро низ ифода намоянд ки барои он навишта мешаванд. бо истиснои эъломияи умумии ҳуқуқи башар ва асноди дигари ҳуқуқи байналмилалие ки дар замони мо барои давлатҳои аъзо аз тарафи созмони милали муттаҳид ва созмонҳои дигари байналмилалӣ навишта ва қабул карда шудааст, бояд гуфт ки қабули қонунҳо ва санадҳои дигари байналмилалӣ ва минтақавии ҳуқуқию меъёрии замони мо дар шак ва усулҳои дастаҷамона намояндагони давлатҳои аъзои созмон сурат мегирад ва аз тасдиқу ба қайдгирӣ дар мақомоти қонунгузор мегузаранд. дар баробари ин созмони милали муттаҳид тасмим мегирад ки эъломияи умумии ҳуқуқи башар ҳамчун хиради дастаҷамонаи ҷомеаи тараққиқоҳу башардӯсти ҷаҳонӣ таҳия ва қабул карда шавад. дар он на танҳо ғояҳои башардӯстонаи муқобилони ҷанг, балки ғояҳои хиратмандона ва абадзиндаи куруши кабир оид ба ҳифзи ҳуқуқи башар низ инъикос гардидаанд. дар ин бора муҳаққиқон зиёд фикри худро баён сохта ба эъломия ва муаллифи он куруши кабир баҳои баланд доданд. таъкид бояд кард ки эъломияи ҳуқуқи башари куруши кабир ба таҳияи эъломияи умумии ҳуқуқи башар таъсир расондааст. ҳанӯз замоне ки ин санади муҳимтарини ҳуқуқи байналмилалии муосир қабул карда шуда буд, маълум гардид ки он ҳанӯз тамоми паҳлӯҳои ҳуқуқи озодиҳои инсонро дар бар нагирифтааст, чунки ин санад бештар масъалаҳои умумии ҳифзи ҳуқуқи озодиҳои инсонро дар бар гирифтааст. бинобар ин иҷлосии сеюми кулли созмони милали муттаҳид дар соли 1948 тасмим гирифт ки дар асоси эъломияи ҳуқуқи башар ду санади дигари ҳуқуқи байналмилалӣ низ таҳия карда шавад. паймони байналмилалӣ доир ба ҳуқуқҳои гражданӣ ва сиёсӣ ва паймони байналмилалӣ доир ба ҳуқуқҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва маданӣ. гузориши ғайбулло муҳаммадиёв ва шаҳбоз қурбонов. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.